Криштиану Роналду дар як нома аз нақшаҳои худ хабардор кард ки мавсими ояндаро дар куҷо гузаронда мехоҳад. Футболбози португалӣ дар ин нома Ювентусро огаҳ кард ки соли оянда он дар даста боқӣ мемонад. Акнун зарур меояд ҳамаи мошинҳои худро дубора ба шаҳри Турин баргардонад. Мо ин хабарро пайгирӣ мекунем ва реаксияи Массимилиано Аллегриро интизор мешавем. Сармураббии кӯҳна нашудаи Ювентус ки бо Роналду кор кардан намехост, чӣ тасмим мегирад? То он вақт хабарҳои дигарро пешниҳоди шумо мекунем. Президенти Реал Флорентино Перес мавриди ҳамлаи маҷаллаи маъруфи El Confidencial қарор мегирад. Перес ҳам одам набудааст, ягон нафаре намон ки ӯ ҳақорат накарда бошад. Перес як вақт бо як журналист суҳбати ошкора анҷом даст ки ба гумони ғолиб дар ҳолати ҳушёрӣ қарор надошт. Суханҳои қабеҳи ӯ дар ҳаққи собиқ бозингарони Реал аз рӯи одамгарӣ нест ва ин корро ягон кас дар ҳушёрӣ анҷом намедиҳад. Маҷаллаи мазкур суханҳои таҳқиромези президенти Реалро дар ҳаққи Мауриньо, Роналдо, Дел Боске, Раул нашр намуд ва акнун навбат ба Гути ва Фигу расид. Мисли сериалҳои туркӣ ин моҷаро охир надорад ва дар қисматҳои баъдӣ сухани асосии Пересро дар бораи чӣ гуна харидани 3 ҷоми пайҳами Лигаи Чемпионҳо интизор ҳастанд. То он вақте ки ин текстро менавиштам, серияи нави суханҳои пинҳонӣ сабт кардаи ин президент нашр шуд. Ин навбат Месуд Озил ҳақорат шунид. Даҳшатовар ин ки Перес ба оилаи ӯ мудохила кардааст. Ман аз рӯи одоб намехоҳам суханони ӯро тарҷума кунам. Флорентино Перес легендаи Реал Мадридро ки бо муваффақияти даста саҳми назаррас доштан ин қадар пас зад. Тасаввур кардан мушкил аст ки дар бораи футболбозони феълии дастаи шоҳона чӣ назар дорад. Шояд дар серияҳои навбатӣ Бензема қурбонии ӯ мешавад, шояд Зидан, кӣ медонад. Перес шояд пушаймон шудааст ки чаро ба журналист пули талаб кардаашро пардохт накард. Барои пок кардани сабти овози Перес журналисти испанӣ Хосе Абелан 10 миллион евро хоста буд, аммо дар Мадрид барои пардохт кардани ин маблағ розӣ нашуд. Ин нангро акнун ба ҳеҷ чиз шуста намешавад. Журналист маводи худро ба маҷаллаи El Confidencial фурӯхт ва ҳар рӯз Перес шарманда мешавад вақте ки сухани ӯро дар бораи ягон футболбози Реал нашр мекунанд. Чале ки гуфтем, бисёриҳо мехоҳанд ошкор гардад ки чӣ гуна дар Лигаи Чемпионҳо Флорентино Перес доваронро харидааст. Ман дар видеои оянда хоҳам гуфт ки барои чӣ легендаи Реал ба мисли Касилас, Роналдо ва Рамос аз даста хафа шуда рафтанд. Дар пушти ин ҳама Перес ва хусумати шахсии ӯ меистад. Мбаппе мехоҳад баробари Неймар музди маош гирад. Яке аз сабабҳои асосии Парижро тарк кардани Килиан Мбаппе ин аст ки ӯ худро истораи даста ҳис намекунад. ПСЖ маҷбур шудааст ки ба Мбаппе ҳамчунин Неймар маош пардохт намояд, то ин ки ӯ ба дастаи дигар нагузарад. Футболбози француз шубҳа дорад ки дар Париж ба қуллаҳои баланд мерасад. Ӯ ба хулоса омадааст ки бояд як қадам ба пеш гузорад ва танҳо як роҳро дар пешорӯи худ мебинад: гузаштан ба дастаи дигар. Валла ки аз қарори худ роҳбарияти ПСЖро хабардор кардааст. Бо чунин бозӣ дар ҷоми Аврупо замин кафиду Килиан Мбаппе ба он дарояд. Футболбози француз ба ҷои он ки шарм кунад, ба худ виҷдон бигирад, дар бораи ситора будан фикр мекунад. Худи Неймар ҳам аз Месси гурехта ба ПСЖ омад ва 29 сола шудаасту ягон туби тиллоӣ ба даст наовардааст. Ҳарчанд истеъдоди фавқулода дорад ва бо техникаи баланди худ шояд бозингари рақами яки ҷаҳон бошад. Барои ана ҳамин Неймар ва Мбаппе ҳеҷ гоҳ ба сатҳи Мессию Роналдо намебароянд. Мбаппе мехоҳад дар дастаи Реал ситораи асосӣ бошад. боварӣ дорам ки баъди чанд рӯзи бозӣ кардан ҳамроҳ бо Винисиус ӯ дарк мекунад ки Неймар хубтар будааст. Аз барф гурехта ба борон мезанад. Манчестер Сити фурӯши яклухти футболбозонро ба роҳ мондааст. Новобаста ба он ки Раҳим Стерлинг дар ҷоми Аврупо ҳунарнамои хуб нишон дод, боварии сармураббиро сазовор нашуд. Гвардиола соли гузашта як давраи муайян Стерлингро дар курсии эҳтиётӣ ҷо дод ва силсилаи бозиҳои ғалабаовари Сити ба қайд гирифта шуд. Ҳамин ки футболбози англис дар финали Лигаи Чемпионҳо ба майдон баромад, Манчестер ба мағлубият рӯбарӯ гардид. Аз ин хулоса бароварда Сити барои фурӯхтани Раҳим Стерлинг тасмим гирифтааст. Ба ин футболбоз Рияд Маҳрез ҳам хуш карда шуд. Яке аз онҳо дарҳол дар ягон аквабар кор пайдо мекунад, аммо барои Рияд Маҳрез бо он маоше ки мегирад мушкилӣ ба вуҷуд омаданаш мумкин. Ба Сити омадани Грилиш ва Кен тақдири ояндаи Стерлинг ва Маҳрезро ҳал мекунад. Аммо агар Манчестер ба харидани Кен муваффақ гардад, чаро Стерлингро мефурӯшад? Ҷоми Аврупо нишон дод ки ин ду футболбоз бо ҳамдигар хуб забон меёбанд. Ҳеҷ ки нашуд, яке ғута мезанад, дигаре пеналти иҷро мекунад. Бозингари ҷавон ва умедбахши тими миллии Тоҷикистон Шаҳрон Самиев ба задани голҳо дар чемпионати Беларус оғоз кард. Футболбози ҷавон чанд муддат қабл чемпионатро иваз карда ба дастаи Торпедои Ҷумҳурии Беларус гузашт. Дар аввалин бозиаш дар ҳайати дастаи Торпедо Шаҳрон гол зад. Голи он метавонист пирӯзии дастаи навашро таъмин кунад. То он даме ки Шаҳрон дар майдон ҳаракат мекард, ҳисоб ба нафи тими Торпедо буд, аммо баъд аз иваз карданаш ду гол хурду имтиёз аз даст дод. Албатта ин маънои онро надорад ки агар Шаҳрон то охир дар майдон
майдон мебуд, дасташ гол сар намедод, аммо агар ӯро аз майдон намегирифтанд, шояд ӯ боз гол мезад. таъсири ин чиз ба натиҷаи ниҳоии бозӣ бузург мешуд. сол то сол сафи бозингарони тоҷик берун аз кишвар зиёд мешаванд. аввалтар аз ҳама ин ба нафъи тими миллии кишвар хоҳад буд. эҳсони панҷшанбе дар ӯзбекистон, табризи давлатмир дар эстония, парвез умарбоев дар болгария, шаҳром самиев дар беларус ва дигарон ки берун аз кишвар дар чемпионатҳои сатҳи баландтар бозӣ доранд. бо чемпионати тоҷикистон тими мунтахаби кишвар ба ҳеҷ куҷо намеравад. ҳастанд бозингароне ки дар хориҷи кишвар бозӣ доранд, аммо сатҳи чемпионатҳо баробар бо тоҷикистон яҳуду заифтар мебошанд. онҷо гап сари музди маоши онҳо меравад ки мавзӯи дигар аст. боварӣ ва эътимод ба шаҳром бар ин футболбозон зиёд аст ки метавонанд дар чемпионатҳои пурқувват бозӣ кунанд. аз рӯи усули бозиаш шаҳром сифр рақами 9 аст, яъне ҳуҷумкунандаи марказии дохилии ҷаримагоҳ. ӯ ҳамеша дарвозаро нишон мегирад. ин мавқеи душвор ва ё ба истилоҳ дефитсит аст. бори ҳамин шаҳром метавонад яке аз беҳтаринҳо дар мавқеи худ бошад. ба ҳамин том дӯстон, боварӣ дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.